расман Ҳамзат Чимаев зидди Дилон Денис рӯзи 13 июн дар турнири рафт 10 моҳуриба бо қоидаҳои гӯштини озод. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Apple ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. ҷанговари дурахшони пешинаи UFC Забит Магомедшарипов сабаби тарк кардани UFC-ро гуфт. Сабабҳо бисёр буданд, муҳориба гузаронида нашуд. Ман ҷангидан мехостум, лекин 3-4 маротиба муҳорибаҳои маро мекӯчониданд. Ягон гуна маслиҳат карда нашуд. Ман ҳам вазн кам мекардам, ҳам лагери тамринӣ мегузарондидум, ба Амрико сафар мекардам ва вақте ки ту ҳамаи ин чизҳоро мегузарӣ, вазн кам мекунӣ, парвозҳои дароз, лагери тамринӣ, баъдан 2-3 ҳафта то муҳориба ба ту мегӯянд ки рақиб осеб гирифт. Муҳорибаро боз ба дигар саҳна мекӯчонанд ва ман боз ба хона бармегаштам ва ҳамаи корро аз сари нав оғоз мекардам. Ана ҳамин гуна онҳо бо ман тақрибан 5 маротиба рафтор карданд ва ростӣ ман аз ҳамаи ин корҳо хаста шудам. мо бо онҳо маслиҳат карда будем ки агар рақиб 3 маротиба барои муҳориба розӣ нашавад, пас онҳо ба ман муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. Ва вақте ки ӯ бори сеюм баҳона кофта аз ҷанг зидди ман даст кашид, роҳбарони UFC ба ман муҳориба зидди Зомбии Кореягӣ ва дигар рақибон пешниҳод карданд. Лекин ҳамон вақт ман ва Яир Родригес довталаби асосӣ будем ва ман бояд ки зидди ӯ меҷангидум. онҳо маро чемпион дидан намехостанд ва ман медонам ки барои чӣ. ҳамон вақт аз Русия чанд чемпион буд: Ҳабиб, Пётр Ян, ва аз ҳамин сабаб барои онҳо дар кор набуд ки боз як чемпиони дигар аз Русия шавад. Дар аввал вақте ки онҳо чемпион набуданд, маро хуб пеш мебурданд, гуфтааст Магомедшарипов. Ва дӯстон, Забит Магомедшарипов яке аз калонтарин савол дар UFC аст ки то ҳол бисёри мутахассисон мегӯянд ки агар ӯ намерафт чӣ гап мешуд, чунки ӯ ҳамаи малакаҳоро дошт то ин ки чемпион шавад: гӯштини дурахшон, зарбазании дурахшон ва суханронии шавқовар. шаби гузашта Ҳамзат Чимаев баъди шикаст хӯрдан бори аввал эълон карда чунин суханҳо гуфт: ассалому алайкум, ба ҳама ташаккур барои дастгирӣ ва ғамхорӣ. Бигзор ки Аллоҳ шуморо нигаҳбон бошад. Медонам ки бисёриҳо ғамхорӣ карданд. Медонед, мо бо хости Аллоҳ таслим нашудем. ғалабаҳои бисёр дар пеш аст агар Аллоҳ хоста бошад. Тамрин мекунем, мотиватсия ҳаст, камарбандро гирифтан мехоҳем. боз оиди суханҳои гуфтаи рақиб гап задан мехоҳам. бале, ӯ бисёр суханҳои нодаркор гуфт. бисёриҳо мепурсанд: чаро ки ба ӯ даст додӣ? Барои чӣ камарбандро ба ӯ супоридӣ? медонед, мо бой додем ва баъди бой додан мо одати ҷанг кардан надорем. агар ҷангиданӣ бошӣ, пас бояд омода шуда ҷангӣ. мо омода шудем ва ҷангидем. мо нақша доштем, лекин бо нақшаи навиштаи Аллоҳ ягон кор карда наметонӣ. баъди ҷанг ӯ сари худро ба поён фароварда узр пурсид. мо кием ки касе ки аз мо бахшиш мепурсад ӯро набахшем, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон, ҳамаи ин суханҳоро Ҳамзат Чимаев дар сториси инстаграми худ гуфт ва чӣ гуне ки мебинем ҳадафи ӯ акнун реванш гирифтан ва камарбанди чемпиониро баргардонидан аст ки мо ба ӯ барор хоҳонем. чӣ гуне ки дидем Ҳамзат Чимаев Шон Стрикландро барои суханҳои гуфтааш бахшид, чунки ӯ бахшиш пурсид, лекин Билол Муҳаммад нияти бахшидан надорад ва ӯ чунин суханҳо гуфт. ин масхарабоз бахшиш пурсида мегӯяд: ман аз мухлисони мусалмон бахшиш мепурсам. ман ин корро танҳо ки барои пешбарии муҳориба кардам. ӯ доимо ҳамин гуна рафтор мекунад. аввал ягон чиз мегӯяд, баъд бахшиш мепурсад. лекин медонӣ чӣ? ин пешбарии муҳориба нест. вақте ки ту оиди дин, оиди оила гап мезанӣ, ин суханҳо рост ба дили одам мерасанд. ман умедворам ки ягон вақт ман бо ин масхарабоз пеш аз оне ки ҳама кор ба анҷом мерасад, дар октагон вомехӯрам ва ана ҳамон вақт ман хуни ӯро мерезонам, гуфтааст Билол Муҳаммад. ва дӯстон, дар ҳақиқат барои пешбарии муҳориба одам набояд ки оила, дин ва миллати рақибро пас занад. инак дӯстон, баъди шикаст хӯрдани Ҳамзат Чимаев акнун дар ташкилоти UFC як чемпиони гӯштингир мондааст ва ин ҳам Ислам Махачев аст. чемпиони вазни 57 кг Ҷошуа Ван мушзан, чемпиони вазни 61 кг Пётр Ян муайтай, чемпиони вазни 66 кг Александр Волконовский кикбоксинг, чемпиони вазни 70 кг Илия Топурия мушзан, чемпиони муваққатӣ вазни 70 кг Ҷастин Гейҷи кикбоксинг, чемпиони вазни 77 кг Ислам Махачев гӯштингир, чемпиони вазни 84 кг Шон Стрикланд мушзан, чемпиони вазни 93 кг Карлос Ульберг кикбоксинг ва чемпиони вазни Том Аспинал
мушзан. Чанд муддат пеш дӯстон бисёри чемпионҳо гӯштингирҳо буданд: Анкалаев, Чимаев, Махачев, Двалишвили, Билол Муҳаммад ва акнун аз ин гӯштингирҳо танҳо Махачев мондааст. ба фикри шумо дӯстон, гӯштингирҳо боз ҷойи зарбазанҳоро ишғол карда метавонанд ё акнун давраи мушзанҳо расидааст? фикрҳои худро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.